сокинони ободкору тамаддунсоз ва сарбаланди шаҳри Турсунзода дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз рӯи расму анъана ва урфу одатҳои миллӣ ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар сатҳи баланд таҷлил намуданд. дар рафти чорабинии идона ҳайати меҳмонон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Сурхандарёи ҷумҳурӣ ба мо дӯсту бародари Ӯзбекистон иштирок намуданд. меҳмононро раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвез Акрам, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода Салимзода Амонулло Файзулло ва дигарон ҳамроҳӣ намуданд. дар намоишгоҳи ҷашнӣ намояндагони корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳои фарҳангӣ, маорифу тандурустӣ ва шаҳраку ҷамоатҳои шаҳри Турсунзода маҳсули меҳнати daстони худро ба маърази тамошо гузоштанд. намоиши либосҳои миллӣ, густурдани дастархони идона бо анвоъу таомҳо, оро додани хонаи наварӯсон ва симои маликаи Наврӯз ба ин ҷашни бостонӣ ҳусни дигаре зам намуд. Наврӯз яке аз ҷашнҳои тарихӣ ва фарҳангии халқи тоҷик ба ҳисоб меравад. ин ҷашни некқадам дар замони соҳибистиқлолии кишвари азизамон бо мазмунҳои тоза ба тоза боз ҳам ғанитар гардида, бо ибтикори роҳбарияти олии мамлакат ва пуштибонии чанде аз давлатҳои дигар ҳамчун ҷашни байналмилалӣ эътироф шуда, ба феҳристи репрезентативии мероси фарҳангии башарияти созмони ЮНЕСКО шомил гардид. барномаи театри кунонидашудаи фарҳангӣ ки аз ҷониби аҳли ҳунари шаҳри Турсунзода пешниҳоди сокинон гардид, баҳори файзбор, Наврӯзи аҷам, ваҳдату ягонагӣ ва оромиву соҳибистиқлолии мамлакатро таҷассум карда, хотири иштирокдоронро болида намуд.